ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони азиз, бародарои қадрдон, чӣ қадар дар қишлоқҳо, чӣ қадар ҳамсинфҳои ма, чӣ қадар шиносои ма, чӣ қадар подписчикои ма данависанд ки Роналдо чӣ гапай, чӣ хелиай, айкиҷо билет биёвем. ман ростига ягон чера дарак надоштам, намедонистам ягон чера, ин чӣ хеле ки дар интернет дидем, ин ма суратча дар главни мондам, бо ин суратча мемонам. намеомадай, ҳама мардак травма доштай, Роналдо ба Тоҷикистон намеоя. дӯстони азиз, мақсад ки вай ки меомад, оли чӣ қадар чӣ ранг, чӣ хеле ки Эрон да дидем ки чӣ хеле буд. мақсад ки меомад коруборо дига мешид. ба фикрам ки намеоя, ҳама ҷиму ҷиртай, мақсад ҳама хапу дамай. хулосаи гап ки намеоя. боқӣ тансаҳати хонобод бошед. худованд ёру мададгортон. дар ҷои бошед набошед, худованд сарбаланд бошед. нами хабара ки шинидум, ина ҳами сайтҳо ман дидам, ина сайта дидам ки нависаги официална сайта ки намеоя ҳами Роналдо. хай ки наёя, таваккалаш ба худо, таваккали ҳамамон ба худо, сарбаланду хонобод бошем. худованд агар ки меомад бо хубтар мешид, ки мақсад медид меҳмоннавози тоҷика медид, бо мерафт чанд ҷода мегуфт ки Тоҷикистоно мо дидем, мақсад халқи меҳмондӯсту меҳмоннавоз гуфта бо тарифона мекард. хай насиб да ки набудай, наёмад. меомад бо хуб буд. ба фикри ман ки намеоя. дар ин сайтҳо ҳам ки омадай буромадай намеоя гуфта навистаган. меомад хуб мешид, ина намеоя безеб хай камтар. худованд нигоҳбонтон боша. ва ман медонам ки барномаҳои маро бисёр мардуми ғариб тамошо мекунад. бозам тавсияи ман ба мардуми ғариб, ширкати Муҳиддин барои гузаштани граница, адресошон метро Водни стадион дай, марҳамат, занг бизанед ин рақамода. шофёрои таҷрибадоранд, тӯли чандин солай, мақсад дар ҳамин раҳи граница да мераванд меоянд. эҳтиёт ними ҳаётай. эҳтиёт кунед, шофёрои таҷрибадор да бишинед, ин рақамошон занг бизанед. ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. худованд нигоҳбонтон.